ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. барои пешравии канали мо лайк розер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворо оғоз мекунем. сабуки UFC Арман Царукян дар муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волконовский прогнози худро дод. Волконовский камарбанди худро чанд маротиба ҳимоя кардааст. ӯ ҷангвари пуртаҷриба ва ҷангвари хеле сахт аст. ба ӯ набояд ки баҳои кам диҳӣ. ман намефаҳмам ки барои чӣ одамо ба ӯ баҳои кам дода истоданд. ман дар ин муҳориба 40-60 медодум. 40% ба ғалабаи Волконовский ва 60% ба ғалабаи Махачев. агар ки Александр дар назди сетка наиста, агар ки дар маркази қафас истода кор куна, ба Ислам ҳуҷум накуна ва бо ӯ дар клинч кор накуна, пас фикр мекунам ки Волконовский дар стойка аз Ислам дида зуртар аст ва Исламро дар стойка зада метавонад, гуфтааст Царукян. бале дӯстон, бисёриҳо мегӯянд ки Александр Волконовский барои Ислам Махачев рақиби осон мешавад. аммо ман фикр мекунам ки ӯ яке аз вазнинтарин рақибҳо барои Махачев шуда метавонад, чунки Волконовский таҷрибаи хеле калон дорад ва мо шуморо муҳорибаи хеле шавқвар ва конкурентӣ интизор аст. ногуфта намонад ки муҳорибаи онҳо рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 284 баргузор мегардад. чанд соат пеш сармураббӣ ва соҳиби зали Kaizen MMA Нима Мазҳарӣ лавҳаи ифтихории зали худро нишон дод ва чӣ гуна ки шумо айни замон дида истодаен, дар ин лавҳаи ифтихорӣ ду варзигари тоҷик ҷой гирифтанд, Нурулло Алиев ва Муин Ғафуров. ва дӯстон, бояд гуфт ки ин боз як дастоварди хеле бузург аст. бинем ки дар яке аз залҳои машҳури Амрико дар лавҳаи ифтихории ин зал акси ду варзигари тоҷикро ҷой доданд ва онҳо, яъне мураббӣ ва соҳибони ин толор, бо ин варзигарони худ фахр мекунанд ва боварӣ дорем ки дар оянда мо чунин корҳоро дар залҳои аз ҳама машҳури ҷаҳон мебинем. Муин Ғафуров дар поёни ин навор миннатдории худро ба мураббӣ расонда навишт ки ташаккур мураббӣ барои ҳамаи кӯмакҳоят. мураббиаш бошад дар ҷавоб чунин суханҳо навишт: Муин Ғафуров, туро дӯст медорам бародар. бесаброна интизорам бинам ки чӣ гуна ту имсол рейтинги UFC-ро мешиканӣ, навиштааст Мазҳарӣ. ва дӯстон, аз ин суханҳои сармураббии зали Kaizen MMA мо фаҳмида метавонем ки онҳо ният доранд ки соли 2023 дар UFC баромад кунанд ва чӣ гуна ки мебинем мураббӣ боварӣ дорад ки Муин ҷангварони дар рейтингбуда UFC-ро мешикана. ва дӯстон, мо низ гузаштани Муинро ба UFC интизорем ва боварӣ дорем ки Муин барои вазни 61 килограмми UFC проблемаи калон шуда метавонад. ана оиди Нурулло бошад дӯстон, чӣ гуна ки аз наврҳои гузашта медонем рақибаш аз муҳориба даст кашид. сабабаш маълум нест ва айни замон барои ӯ рақиби дигар кофта истоданд ва умедвор мешавем ки рақиб пайдо мешавад ва мо шумо ба наздикии аввалин муҳорибаи Нурулло Алиевро дар UFC мебинем. топови ҷангвари вазни нимёна UFC Гилберт Бёрнс норозигии худро оиди доварони UFC баён кард. ҳозир ман дар чунин ҳолате қарор дорам ки ғолиб шудан барои ман кофӣ нест. ман бояд ки рақибони худро фавран шикаст диҳам. ҳозир ман кори хеле зиёд карда истодам то ин ки рӯзи 21 январ Нил Магниро ба нокаут равон кунам. ман ғалабаи оддӣ намехоҳам. ғалаба бо қарори доваро намехоҳам. бас аз дигар ба доваро умед кардан. ман пеш ҳам ин чизро бад медидам. а баъди муҳориба бо Чимаев боз ҳам зиёдтар ин чизро бад дидам. ман намехоҳам ки ба доваро ниёз дошта бошам, гуфтааст Бёрнс. хотиррасон мекунем ки муҳориба байни Гилберт Бёрнс ва Нил Магни аллакай шаби 21 ба 22 январ дар турнири UFC 283 дар Бразилия баргузор мегардад. дӯстон, дар ҳамин ҷо навори мо ба анҷом мерасад. фикр ақидаҳотонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.